дастгирӣ мо бошем. Нимишавай ты да хона чароға хомӯш када, рӯи диван по рӯи по мишката оғӯш када, фикрои архела сар дар репакома гӯш када, мара меша нағз дида намеша фаромӯш када, хита ты жертва кади дарахти бемева кади, асалака серва кади шуна када бева кади, хита каралева кади фикри камбағал накади, муаммо ишқи маму хемондак ты ҳал накади, ба гуфтам амал накади, рамазон арал ты кади, ма ғами ишқ надоштам мара касал ты кади, нозу бозори ҷимбит фаҳмиди нархи асала, нахости зинда будани ишқа оварди аҷала, диди ки марги ишқи мо нашикастак миён, ма диди ки дарди ты дига намесӯзона ҷон, ма бари каседа набоши ты мара ёд мекунӣ, фикри омадан танаки беҳуда ход мекунӣ, серкори ты имрӯзо беҳисоба кен ты ҷуръат бисёри шамаст мекунад, тамошои фигурат чандин касора гишта чандин касора сер кади, наваки ёд мекунӣ медонӣ ты ки дер кади, серкори ты имрӯзо беҳисоба кен ты ҷуръат бисёри шамаст мекунад, тамошои фигурат чандин касора гишта чандин касора сер кади, наваки ёд мекунӣ медонӣ ки ты дер кади. Эх худо ранги ма хоришки дахандазоришки, бифама сухтан чияй эшқ ягон коришки, ранги ма муҳтоҷишки ғаму те сархамишки, намониш хандидан як гирдоби ғамишки, ки ай қичоқи дигаро роим накна суратҳо, шакак бутама да похай рӯи дил да пай пошай, номроша чордин кадам дониста ки бо аз ёда интихоб кадак развода ограничени завода, дига нестай рамазе фаҳмонад насиҳат кна, дига нестай рамазе ки дардо тасиҳат кна, бари ты да пири қила мебинам панҷта шашта ай пушти ты алкашам, бефаҳми меалкашка ты парто рақсота дастай тод ма дидан гирам хандидан гирам, не ки ай дурум бо сухтан гирам, фаҳмидим як чирада ҳаёта то хиронодамам ты дарон дила ба сӯзани ғама духтан гирам, серкори ты имрӯзо беҳисоба кен ты ҷуръат бисёри шамаст мекунад, тамошои фигурат чандин касора гишта чандин касора сер кади, наваки ёд мекунӣ медонӣ ты ки дер кади, серкори ты имрӯзо беҳисоба кен ты ҷуръат бисёри шамаст мекунад, тамошои фигурат чандин касора гишта чандин касора сер кади, наваки ёд мекунӣ медонӣ ки ты дер кади.